Дига се та зоидагӣ. Шир чӣ қадар? 9 литр кафила, 100% кафил, 9 литр ба. Чанд бурумады ко? 24 000. Телефон чанд, харидоро ба? 90 747 0363. 0363 метавонед занг занед, харидорӣ кунед. Ягон хел айбаш нест, ая? Чанд бурумады яхина? 24. Э, буқи савдо шуд, тағо? Не, Чанд аст? 200. 14 200. Мана, буқачи хушрӯ, мана, 14 200 сомонӣ. Чанд шуда гибридча? 13 200. Надосуда бо маълум не, чанд мехеза. Сар сар мекунад, обед рафтам, дошт ишораш мекунад. Мошоалло. Ин чанд кардям, таго? Чанд бурума қисра? Қисра. 13 500 сомонӣ гуноҷини қисир, дӯстон, хеле хушрӯ будааст. Буққа вообще мондагӣ нест, да? Не, вообще мондагӣ. Чандаш кардам гуфте? 13 500. 13 500 сомонӣ. Би, чанд шуда, ко? Ҳарди вақати инаш гуноҷи муда 21 000 сомонӣ касан, ду тара андар якҷо. Мана, дӯстон. Ако, ао бурумуде. Gittik. Майл, майл, чанд шуд? Чанд? 11 500 сомонӣ касан, сомона. Ё, ви чанд та зои дига? Чорта? Мол ба бачаш қайда ё худаше танҳо? Худаш танҳо. Хеш мегӯ, чи ҳар шинос метова. Оҳо, ино ҳам ошу ҷано. Мошалло, 14 000, а? 8000 кард. 8000. О, инам гофон гашта, 4 литр шир дорад, гаранти. 4 литр шир дошта. Гови маҳаллӣ ди, а? О, гови маҳаллӣ. Телефон чанда, ягон харидор барои гови маҳаллӣ? 722 44 03. 722 44 03. дӯстон, ҳама чӣ дорад. Ҳама чизошон ҳаст, дӯстон. Ин хубҷои ва рувост. Худоро шукр, алҳамдулилла. Гов бизеб будая. Ин гови бизеб чанд шуда, ко? Ҳеч ки наздик кардагиш не, барои зебогиш, дӯсто. Инам ҳар чӣ додам, парвариш кардан наметавонам. Тақрибан чандаш мегӯӣ? 23 000 мегӯм, бо хас савдо мешавад. Буғуз, қисир, чанд моҳа? 2 моҳ шуда буқидоришон. Ягон бор зоидагӣ, а? Ҳол ба шир дора? Чанд литр? 13 литр шир дошта, дӯстон, мана. Ягон хел айба ваяш нест. Телефон чанд? 92 774 774 51 50 51 50 میتونید دوستان زنگ زنید گاو خوشرو رو خریداری کنید. من گاو قامت بلندی سر شیر. این بزه بازار دیگه. یه آچی بچه چند شده کو؟ این آچی بچه رو حاضر 25,000 کرد. ها گوسالش نرم بوده؟ گوسالش نرم 20 روزه هست. 20 روزه شیر داره؟ دویم زایگه 10 لیتر شیر داره به بخار شاله. ها به بخار شاله 10 لیتر شیر داشته دوستان. تلفن چنده اگه خریدارو با؟ خریدارو برام تا حاضر یه بار کشامش یه بار بینه البته دیگه خریدارا مرام تو نرخ خاکسترش کرد سادن. این کابینه موشاش سر میشه. آره بهترین سخن. ما رمزون هم سر میگرده تو شو. 25,000 20 روزه با بخجو شده. آه 20 روزه با بخجو شده. این значит گاوی تولته بوده. اگه تو نمود از اون بند نمیدن. تلفن چنده اگه خریدار برو؟ 727 32 33. انا دوستان میتونه زنگ بزنید. تلفنم در ذریعه در خونه نکی. خودتو برو بدن گرفتم. تمام دوستان. این چند شده یا چه بچه؟ اینش هم این شما کو؟ چند هزار کرد اینه؟ حال نخ نکردی بچهش 7 ماه خودش 5 ماه بود. شیر داره 6 لیتر شیرم داره. جوشیدن یگون مایده این مدار من نمیشناسم. هر روز در بازارم من داره دومم بازار. این بس چند میگوید شما؟ از چند سال دو میشه؟ همین این خط 30 میگون کی میشه؟ 30 میگفتن کم میشه ده 3 جون پیما بود. آها ها 3 جون ارزون ده از 25 کس. های دوستا ده همون رقمی همون گاوی زرد همین رقم های زنگ میزنید خریداری میکنید. این چند شده تایی؟ این خرید دیگه 6,500 سوم باش میشه. این طرف به تو لحظه گوارا شد. اگه فضلی کدومه گفتون این قصه را گفتیم چندش کرد بازو 13500 سومونی غنوجینی قصیر دوستان ما چند شد؟ سرای بوزه 13000 13000 سرای دوستو غنوجینی قصیر دوستان این بازار بازار سرا بوده شما اینه این چند شد؟ هر دوش دوگونه؟ Ҳарчи андадагга 31,000. Мана ду та дӯстон дугона. Ҳарчам боқа 31,000 мана. Ина ки? Не Боймурод? Мана ду та будан. 31,000 ҳар душам хушрӯ, як хел, як қад. Мана дӯстон. Телефон чанда харидоро ба? Телефон 4106 4106 дӯстон метавонед бо 93 қатъи метавонед занг занед харидорӣ кунед. Чанд шуда ко? 12,000 буқат. Мебахшед. 12,000 сомонӣ каса буқачи пашмина кунад. Шуди чанд моҳ аст? Моҳи 8 аст, да? Худо хоҳад ояндаш хуб аст. Акои хуноҷин чанд шуд? 9,500. 9,500 хуноҷинчи ало дӯстон. Дӯстон меҳмон бошад дар канал хеле шуда мегӯям ки обуна шавад. Обунача умуман кам. Ҳеҷ ки обуна нашуда.